Ассалому алайкум тамошобинони азизи канали Маъмур Азия. Имрӯз ҷумъа қарор дорем дар молбозори Ҳоҷи Шариф. Дар ин видео навор кардем говҳои гусаладор, говҳои хуби хуб, говҳои зотӣ бисёртар съёмка кардагием. Говҳои маҳаллиро камтар навор кардем, барое ки он говҳои зотӣ қатӣ видео пур шид. 1000 рубли русӣ баробар 154 сомонӣ 24 декабр аст. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, подписаться кардагӣ нестанд, ҳатман подписаться кунед. Фикри худтонро дар комментария гузоред, лайка фаромӯш накунед. Видеоро то охир тамошо кунед. Рафтем. Мона бухо барои бастан 73 74 бозор кардааст. 74 38 73 90 8.5 ҳазор худшон гуфта судаги. Гӯшта мешавад. Камтарак ҳафт соли 12.5 ҳазор бозор кардааст. Ира килош чанқа боша? 12 ҳазор. 12.5 ё 12? 12. Ма буқа барои бастан 9 ҳазор гуфтааст, 85 ками камаш 82 бозор кардааст, то 85 кардааст. Баланди баландаш. Хоб мана гусалаҳо бепул шид, гусалаҳо ғуноҷин будаем. 1200 я? Якиним. 1500 мана дуташ. И буқача? Ҳа. Иш 1200 мана ғуноҷинаш. Ҳамира чанд кадан? 3. Инош чанд яйба? Ғуноҷина? Буқачан? Ғуноҷин 2000 мана. Акай Муҳаммад Расул мана заказат гусалов. Гусалов хеле арзон шидай мана. Ира чанд кадан ака? Як шаш, як ҳафт кардааст бозор. Она иҷа говҳои российский чёрный пёстраву сементалу ҳамаш даромадааст. И дута гусола кадага? Якта. Ҳозир қисир. Шириш чанд қайба? 10та. 10 литр шир дорад. Нархиш 18 000. Наиш. Мана наиш сементалай. Ҳозир ай пешам нишон метем. Иша 23 000 гуфтаиста, бо савдо мешава. Як лаговай. Ҳамаш 10 литри, 8 литри, 10 литри говода камайда шир. Ино як 20 литр шир битиян камышта. Балам хурдагиша мебурора. 10 литр шир инода кама. Ма говҳои ангус. Яктаи гусола карда будааст, ҳозир бек гусола фурӯхта истанд. Хоб 10 литр шир дора. Нархошон 20 ҳазори савдо мешава бо. Наша буқоҳошон хадоя, мутаассифона буқоҳошон ҳамаша ахта карда роӣ мекунанд. Ёфтан қиинтара. Буқоҳои ахта накардагиша. Бозор чанд карда ака? 17 000 бозор кардааст. Маи гов ай пешон. Ҳаштсад чанд? Нол нӯ наваду нӯ наваду чор. Она там хеле говҳои зотӣ дар кор боша, занг мезанед. Адрес куҷо ака? Шониён. Шониён. Не, ангусора буқои ахта нокадагишам ҳаст? Надорад, на? Хоб, ҷа хоб сементал будааст, чёрный пёстра, ҷа молҳои ангус. Харидоро боша занг мезанед, фақат конкретный харидоро занг мезанед. Илтимос. Хоб, мана гови зотӣ. 20 гуфте, на? 24. 24 ҳазор нархш. Ира пичонам харида будааст, чанд гусола кардагиай намедона аниқша. Хоб, ино бошад, ин мол барои гӯштай. Молкини як мешава, намешава. Бозор конкретно оли нарх накардааст. 24 ҳазор хусчон гуфта истодагиай. На гови гусаладор. Чандум зоид ай ака? Дуюм зоид буқача? Шириш чанд қа боша? Як рӯзда. Як рӯзда 7 литр шир дора. 14 ҳазор нархш бо савдо мешавад. Бозор чанд кард ака? 11700 бозор кардааст. Хоб, бега ҷӯшида оварда. Ранги ҳамун баъзе одамо се рӯз ноҷӯшида меоранд, ино бегаи ҷӯшида овардагианд. 7 литрда гаранти додаста як рӯзда. 12700 бозор кардагиа. 14 ҳазор нархш бо савдо мешавад. На ғуноҷин барои мол кардан. Ғуноҷини ояндадор. Хоб, 12 ҳазор нархш савдо мешавад, бо 93 бозор кардагиа. 93 бозор кардааст. Моли мешидагӣ. На гови сементал бегусола то 13 ҳазора бозор кардааст, надода, бироварда рафтеста. Мол гашт. Ҳами бозор дертар съёмка кардаистем аз сабаби ки ҳами молҳои савдошидагиро бисёртар бигирем, гуфтем ки бисёр папал нашид молҳои савдошидагӣ, фақат ҳамон бозор кардагишу чанд гуфтеста, ҳамоёро гап мезанем. Гови ширдор 22 ҳазор нархиш савдо мешавад. Шириш 15 литр як рӯзда. Чанд рӯз шид зоидагишта? Як ҳафта шида. Дуюм гӯш. Буқачай хуноҷин? Буқача. Ҳами ая? Гусолаш наяй. Мана гов. Синаша бине. Бозор чанд кард? 19 ҳазор бозор кард. Телефон номер бите ака. Хоб. И чанд қа шир дора? 13800. Шириш чанд қа шир? 12 литр шир дора. Гусола шиша? Не гусола ша. Шам буқача. Чандум шаи? Шам дуюм гусола ша. Буқача? Хоб. Телефон номер 38 00 63 23. Харидоро боша занг мезанед. Адрес куҷо? Уяли? Қурған, а? Ҳоҷи Шариф. Атроф Ҳоҷи Шариф будааст. Дута гови конкретни ҳаст. Говҳои ширдор. Говҳои пародаи ала. Саҳар бига 20 литр шир доштааст. 30 ҳазор нархиш бо савдо мешавад. Ширишта гарантия. Сеюм гусолаш будааст. Буқача? 8 рӯза. Маъмур Азия. Телефон номер бите ака. Телефон номер беги ака. Гавзан. 909 909 70 70 80 80 80. Харидоро боша мана занг мезанед. Адрес куҷо ака? Адрес? Уяли. Уяли, Хуросон. Монаи гов. Ира 35 ҳазор нархаш бо савдо мешавад. Ширша чанд қа гуфтен ира? Шириш 20 20 саҳар бига 20 литр шир. Чанд гусола шай бай? Якум. Якум гусолаш. Буқачай ғуноҷин? Ина буқачай. Буқачай? Хоб, якум гусола. Ҳамияй? Мана гусолачаш. Хоб, 939 28 4 та 9. Харидоро боша занг мезанед.